Бардор омада, салом алейкум, хуш омадед ба канали Насим Шарипов ва бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. Бардоро хеле шид ки дар ин канал видео набромадистай, хеле шид чихе бугума ки обычни дига канал дам хе бро агар нормально но канали мада ҳар рӯз ки мебромадози чанд рӯз шид дум ба дум набромадистай ба сабаби оне ки мада дига канал бо проекти нав дорум Шарипов Life да метонем будурен тамошо кунен. И маънои ура надора ки даиҷа видео дер меброя даиҷа чун ҳар вақта но первое время ҳам хеле шид ки мо камтарак зайнити бад шидем. ҳозир гап мезанем бардор дар мавзӯе ки номша гирифтан намешава, яъне ки уже YouTube намедонам ай кадом хотире ки следит кардеста ки ҳам хеле мавзӯда кам гап занан одамо. Ай хотир касали чинӣ мегем, шумо мефаҳмед дар бораи чӣ гап задистем. Чӣ хабарои наве ки ҳаста дар ҳамин бора ҳозир шумо дар видео мебинед. Ва бардор пешаи навора давом додан як канал ба шумо тавсия метам Ҷило TG ки дар ин канал шумо инами хел сурудора метонед тамошо кунед. Умеет глазкари рисовать, но вот беда, характер непростой. Bir gülüşünle başladı yüreğimde fırtına. Марҳамат бардор ссилкаи каналаш дар подсказка ва дар описанияи видео ҳастай, ҳатман будурен подписаться кунед. дар моменти съёмка кардани видео бардоро одамое ки аз ҳамин беморӣ мурдагиянд шуморашон аз 2000 зиёд шуд ва одамое ки бемор шудагиянд яъне ки касал гузаштагиашон 75000 гузашт. 5000 одам зиёд сиҳат шуданд, яъне ки касала гузаронда тонистанд. Сиҳат шудан гуфта бардоро маънои ура надора ки антивирус ёфтанд. Не, антивирус наёфтанд. Не, антивирус наёфтам, просто ки гуфта будем дар видеои пешина, мисол иммунитети одами боша ки здоровӣ боша ё ки ёш боша, ҳамин касала метавона бигзарона ва касал ура накуша. Ҳамин хел одамо шуморашон ай 5000 зиёд шудагия. 15000 одаме ки ба гумони ҳамин беморӣ буданд аз беморхонаҳо озод шуданд. Бисёри кишварҳо садҳо ҳазор евроҳо ҷидо кардастанд барои тайёр кардани антивирус, яъне ки ваксинаи ҳамин беморӣ. Не ки врачҳо бисёр нигаронӣ кардастанд барои саломатии худшон. барои чӣ? Ба хотире ки як главврачи беморхонаи Хитой мемра аҳози бошаҳаши врачҳо дар ваксина не дар роботое ҳастае ки бо ваксина тайёр шудана у роботҳо бояд ки обслуживат кунанд. Мисол беморора во мегӯянд ки мои беморора бояд ки тез хабар бигирем, бояд аз аҳволшон бохабар бошем, мақсад назди уда бояд бештар бошем ва и барои мо хатарнока. Получается маска ҳамун қаз значит ки кор намекунад, барое ки врачҳо маска не бо ай маска да бисёртар защита доранд. Бисёртар ки бо хатар дошта. Во мегӯянд ҳамин хел роботое бояд мода боша ки корои мора мисол контакт бо ҳамун беморро ҳамин робото кунанд то ин ки хатар мода камтар шавад. Ба ғайр аз Хитой бардоро дар тамоми ҷаҳон 2000 ҳолати гирифтори ҳамин беморӣ ба қайд гирифта шудагия. Тақрибан 200 одами дига мурдагия. Ва бале бардоро чӣ мо шумо медонем бисёртар шумораи бисёри одамо дар Хитоянд. Баъд як кӯтоҳ реклама бардоро гап мезанем дар бораи оне ки чӣ гуна Россия пешгирӣ кардааст ва чӣ гуна санксия нисбати Хитой кардак барои ин кор, барои граждани ӯ ва барои кор кардани хитоиё дар Россия чӣ хел мушкил шидак ва чӣ хел халқи Украина одамое ки эвакуироватшон кардан чӣ хеле ки мегуфтанд ки мо хидиёмона намепартоем ва баъде ки ора овардан ӯ чӣ гуна қабул карданам бигем намешавайра чӣ гуна хелз мебинем. бардоро як кӯтоҳ реклама ва давом метем. бардоро касе ки варзиша хуб мефаҳмад метавонед ки дар бурди ҷанговаро сум кор кунед. ссилкае ки дар комментарияи видео закрепит кардагия метавонед бигзарен регистратсия кунед ва агар шумо якум бор регистратсия кардани бошед метавонед ба промокоди канал бонус ба даст биёрен то 6500 рубла дар вақти якум регистратсия. ссилка барои регистратсия ва промокод дар комментария закрепит шудагия. запрет ба шаҳрвандони Хитой барои омадан ба Россия. Премьер Михаил Мишустин ҳамин хел фармон нависондагия. Виза гирифтан, разрешение на работа гирифтан ҳам қатъиян манъ карда шудагия. Сабабша бардоро гуфтани ман шаҳр нест, хитон медонед. Мегӯянд ки ин гуна ограничени муваққатия, не ки сроки муайян надора, яъне ки гуфтагӣ нестанд. мисол гуфтагиянд ки муваққатия, не ки гуфтагӣ нестанд ки то каяй. ман фикр мекунам ки ҳамаи мо шумо медонем ки то кая. Баъд гуфтан ҳам бардоро ки фақат дар ҳамон одамое аст ки барои хондан ё ин ки барои коркунӣ меоянд ва аз ҷумла туристӣ ё ин ки ягон корҳои шахсӣ. Одамое ки транзитӣ меоянд вода и закон дахолат надорад. Ва бардор аз статистика нигоҳ карда ҳисоб диданд ки соли гузашта 1.5 миллион хитоӣ омадагия ба Россия. аз нигоҳи экономика агар нигоҳ кунем бисёри во туристӣ меоянд. Медонем мо ки турист меоянд мисол расход мекунанд, гостиница мегиранд, бисёр даромад да давлат мешавад.
ана ки ин запрети кардагӣ метавонад ки 30 миллиард рубл зарар биёрад. Ну как зарар, яъне ки агар ҳамин запрет набоша ҳамин қадар метавонад ки даромад биёра Россия аз ҷиҳати туризм. баъди запрета мондан намеёра. Ва бардоро ин зарар и ушерб асоби на туроператоро да, яъне ки во муроҷиат карданиян ба власт ки и зарари моро барқарор кунем. Ва бардор чихел дар видеои пешна агар да ёдтон бошад, дар Япония як лайнер Diamond Princess ки дар карантин қарор дошт, дар дуруни ӯ 3,5 пассажир буд, карантин буд шид, не ки 600 одам зиёд гирифтори ҳама беморӣ шиданд. И аз ҳама шумораи калонтаринае ки одамо бемор шиданд берун аз Хитой. Истихонакунандаҳои як посёлкаи Украина бо номи Санҷари Нав норӯзгӣ нишон доданд дар баргардондани ҳамватанони худшон аз Хитой. ӯ ҳама қадар аз ин беморӣ метарсанд ки барои одамоеро ки эвакуирот кардагиян овардагиян ӯ ба ин посёлок ворид нашаванд гуфта проблемаи рӯпарӯ шидан бо национални гвардияро ба кала гирифта раҳоро маҳкам карданд. ин бардор ҳозир ман фақат шумо дар сурат нишон метавонам ки барое ки боишам нагирам блок накунанд кадрое ки ҳозир шумо дестен дар ҳамин кадро норӯзигии халқ қатъи национали гвардия ки дар инҷо бетер мошинои калон овардагиян, яъне ки шит натонист зидди халқ чӣ карда. ҳама ҳамин ягон митинг ягон чӣ нест, фақат барои оне ки одамоеро ки эвакуироват кардагиян вора наёрем ба посёлкаи мо гуфта. нем қадар норӯзигӣ барои ҳамин. Ва бардорам қадар проблема барои тақрибан 70 одамае ки аз ухан овардан ки дар байни ӯ 45таш граждани Украина, а дигарош боша иностранцо. Ва албатта ки дар байни ӯ кӯдакҳо ҳам ҳастанд. Ба ҳама ин нигоҳ накарда халқ намехоҳад ки ӯро уҷа биёранд. Мега ӯ мо да чӣ дар кора? Ва бардор бо ин нигоҳ накарда ки власти Украина гуфтааст ки одамо солиманд ё касал нестанд. бинем хеле хабаро бардоро то ҳамин вақти соата видеои нава интизор бошен. ҳама да хайр то видеоҳои оянда. فقط تا خیلی مشکل دارم گیری میشه سراز گیرن نمیدیم تا بگی میشه نمیشه زبون منگولی میدونی؟ زبون منگولی هم رئیس زبون منگولی میدونم Жуна накшта Мари. Я шамана букаю кази омада. Хишмия. Фокс. Ой, медро. Хишчен. Она, ха? Знаешь, без. Эй, дромада, май я письма вас то. Хань саю. Хан. Медром та, короче, рай, салам алейкум, не я таван. Мадам хиштаги баму стилихни мебиним ки тагат я шад дармез. Не и медура просто. Короче, оз кнам, просто оз кнам. Не вахши, я медурам я. Вам да пуше. Короче, вам друг. Вот ты потом бехавар. Я айканду баш чи видео мешава? Видео хуя, это что? Не я. На бина, ты сей. Не рафте да на. Рафте сей, рафте фокс мешава. Киба рафте сей не киба, уже фокс чему сей. Ай, жош мегин рафте. Фокс я не знаю. Фокс я не знаю. Ага. Его возьми. Возьми раз фокс. Не возьми раз фокс. Раз фокс. Бо барои чиз фокс чиқаш мегин? Барои чиз фокс. Хас фокс. То мати то рио дан гузашна. Бо тош метен. Лучше як тараф мамон и тараф рейс аста, тараф мамон всё. Як тараф. Всё мадромада. Архай тараф не то. Дар камера. باید تو یک میگی نه تو ما Кам тарихи киша, кам тарихи всё. خانه‌اش تو آورده Ода. Салом алейкум, раис. Салам алейкум. Мо ҳам барои то омадем, раис. Мейлад